Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ба сомонаи Умартаҷ ҳама каса хуш омадед дӯстон. Лайкҳоро бизанед, дар каналро подписатсия кунед. Мисли ҳар вақта боз опелҳои арзонак баҳри шумо дар канали Умартаҷ имрӯз пешкаш мекунем. Агар дӯстон шуморо инчунин мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ ягон техникаву аппарат, ягон маҳсулот барои реклама кардан, барои фурӯхтан дӯстон доштагӣ бошад, дар ватсаи ман 409 12 39 муроҷиат кунед. Худохоҳад мо дар навои оянда реклама карда ҳаракат мекунем, фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро бизанед дӯстон, дар канали Умартаҷ подписатсия кунед, шутоби ҳамрӯза аз нархи навои мошина арзон бохабар шавед. Ва дӯстон, кадом маркаи мошина мақсад ки мехоҳед ки реклама кунем, дар комментария бинависед, дар навои оянда ҳатман ҷойгириш мекунем. дӯстони азиз, нафароне ки телеграм доштагӣ бошед, мо телеграм канал кушодагӣ ҳастем бо номи Насим ТЖ. Аввалин шуда дар ин канал яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинаҳо, хонаҳо бохабар мешавед. Ссилкаи телеграм канал дар таги комментария закрибӣ шудааст. Ҳама каса бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. Мақсад ки наворҳорам дар ӯ канал мепартоем. Раҳмат барои дастгириятон. аввалин эълони мо дӯстони азиз, Opel Astra фасл дар кузови хачибек 1995 сол, мотора биём 1.6, коробкаш механикай, сӯзишворияш бензин, газ, гази Евро 4 гуфтагӣ ки кор мекунад. Дискҳои простои дорад, 4 та баллони 80-90%. Хоб кузоваш дӯстон кор яъне ки тозаҳак будааст. Дар шаҳри Душанбе нархша 17500 мега. Документҳои солонааш ба анҷом расидагӣ ва нархи мошин 17500 сомонӣ. Ҳолати чашкиёш хуб, мотор коробкасоз. Дар рақамҳои 902 17 66 66 қадам метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, навора тамошо кунед. Имрӯзанги наворда яъне ки беҳтарин мошинҳо ҳастанд. 6-7 та хачибек ҳастад. Далшиш мошинаҳои ҳархелара баҳри шумо имрӯз Умартаҷ пешкаш кардагиай. Хачибеки фурӯшӣ ҳастаед дӯстони азиз, 97 сол, мотора биём 1.6, коробкаш механикай, танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Мошин гуфтагӣ ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хоб дискҳои престижни дӯстони азиз, спойлер нигоҳ кунед, дар таги тор спойлер задагиай. Ҳолаташ хуб, кузоваш тоза, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. Нархи хачибек дӯстони азиз 37000 сомонӣ. Дар рақамҳои рӯи экранда метавонед дар тамос бароед. Сиҳафт ҳазор сомонӣ дӯстон, боз хачибектон ёфтем. Солаш 1996 сол, мотора биём 1.6, коробкаш механикай, сӯзишворияш бензин, газ, гази Евро 4 кор мекунад. Хоб мошин гуфтагӣ дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Кузоваш тозаак, дискҳои простои дорад, калпак часпондагӣ, 4 та баллони пачка. Хоб чухол ҳам кашидагӣ будааст. Қарор дорад дар ноҳияи Хоро гуфтагӣ. Нархи мошин 37000 сомонӣ. Дар рақамҳои рӯи экранда метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, марҳамат, боз хачибеки фурӯшӣ 33000 сомонӣ. соли баромадаш 1996. Мотора биём 1.6 мебошад. Коробкаш механикай. Кузовшан дӯстон хай дар навор дестем ки мақсад чӣ хелад. Дар сурат дигаая, дар мақсад ки живой дидан вайш бо хубтарака мақсад. Мотор коробка соз гуфтагӣ, чашки ҷуварӣ надоранд. Ана мотор 1.6 простой, коробкаш механикай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 33000 сомонӣ. Рақамҳои 918 61 77 51 қадам муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, 22000 сомонӣ хачибектон ёфтем ки солаш 1995 сол мебошад. Мотор 1.6, коробкаш механикай, танҳо бензин қади ҳаракат мекунад.
дар ҳолати хуби техникӣ мебошад дӯстон. дискҳои простой хоб кузоваш дар навор мақсади дестем ки тозаҳакай дӯстони азиз мумкин ягон ҷош харошдагӣ ягон ҷош дошта бошад. атак дар навор дидестем ки чӣ хел ҳолатиш хубай. дар ноҳияи дар шаҳри Панҷакен дӯстони азиз қарор дорад. ҳамагӣ гуфтагӣ 173,000 километр гашад. оё ин пробег радной ҳаст ё ки не, иша танҳо худо медонад. нарх 22,000 сомон марамат. дар рақамҳои рӯи экрана метавонед занг бизанед. дӯстони азиз хоҳиш мекунам дар канали Умар Таҷ подписатсия кунед, шутоби ҳамарӯза аз мошинҳои нави мо бохабар шавед. марамат боз як тӯя мошинчатон ёфтем. 96 сол дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ мебошад ки нархша дӯстон 24,000 сомониш мегӯяд. беҳтарин нарх ва беҳтарин состояние, беҳтарин вариант. хоб чухолам каштагия дӯстони азиз, яъне ки краскаш субсурхак бензин газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, нарх гуфтем 24. дар рақамҳои 990 90 41 41 муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас намоед. 16,000 сомонӣ дӯстони азиз, 93 сол, мотори 1.6, коробкаш механика, газ бензин кор мекунад. гази евро 4, мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 93 сол, 1.6, нархша 16,000 сомониш мегӯяд. нафароне ки хачбекхар бошед дӯстон, барои хоҷагӣ деҳқонӣ, барои ҳамакора, марҳамат, 16,000 сомон дар рақами 933 22 33 38 қади занг бизанед. дӯстони азиз, дарси навори мо мошинҳои ҳархела мешавад. такшо лайкора бизанед, навора бо диққат оқи тамошо кунед, аз нархи нави мошина арзунак бохабар шавед. аз тарафи подписчикон срочно трактори фурӯшӣ равон кардан. МТЗ 82 соли баромадаш 1982 сол. хоб гуфтаги дӯстони азиз, трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош 70%, дар комплекташ плуги секоробса гуфтаги ки дорад. ина ҳолати коргиниша дидем дар навор. қарор дорад ин трактор дӯстони азиз дар ноҳияи Хӯросон. хоб нархша 75,000 сомониш мегӯяд. харидори ани бошед, боз гуфтаги савдо муобина шуд дар назди ҳамин трактор. системаи балонош хуб, ана дар комплектиш гуфтем плуг дорад. балонош 70%, нархша 75,000 сомониш мегӯяд. марҳамат, метавонед дар тамос боред. дӯстони азиз, навора шуруъ мекунем аз Opel Astra F дар кузови седан. соли баромадаш 1997 сол мебошад. мотор объём 1.6, коробкаш механикай, бензин плюс газ кор мекунад. дӯстони азиз, мошин гуфтаги дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор, коробка, хадаҳои соз. хоб документҳои солонааш то моҳи октябр ҳаста утилизатсия кардаги тайёр аст. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Левакан гуфтаги дӯстони азиз, нархша 30,000 сомониш мегӯяд. боз гуфтаги савдо муомила мешавад дар назди ҳамин мошин. дар рақамҳои 905 70 06 56 қад муроҷиат кунед. аз номи сайти мо Умар Таҷ ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дар канали Умар Таҷ подписатсия кунед, чунки ҳамарӯза аз мошинҳои нав, аз мошинҳои арзон бохабар мекунем шуморо. дар ҳамин ки ҷое ки дӯстони азиз, мақсад ки ҳамин овози моро ки шунавиден, ҳатман подписатсияро фаромӯш накунед, чунки Насимтиҷе дар ҳама ҷо баромад мекунад. лайкора бизанед, зиндаву сарбаланд бошед. так што дастгири моро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, нафароне ки каравани арзон мехост, марҳамат, каравани простой, соли баромадаш 1996 сол. мотор объём 1.6 мебошад. коробкаш механика, бензин, газ, гази евро 4 кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка, хадаҳои дӯстон гуфтаги ки соза, 4 балони пачка, 1 сола ҳуҷҷат нав кардаги, утилизатсия кардаги тайёр аст. мошин бе камбудӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин дӯстон 28,000 сомонӣ. боз камтара савдо муомила мешавад. 96 сол, мошин дӯстон лук ҳам дошта будааст. хоб дар рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. аз номи ютуби мо Арзонтиҷа ҳатман салом расонед.
дуюмин FK фурӯшиам дӯстон солаш 1996 мотор объём 1.6 мебошад. Коробкаш механикаи бензин, газ, гази Евро 4 кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ дӯстони азиз қарор дорад. Як сола ҳуҷҷат дошта утилизатсия кардаги тайра мошин мега бекамудия фақат мешини ҳайш мекунӣ мотор коробка соз. хоб қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. Нархи караван дӯстони азиз 35,000 сомониш мега. камтарак савдо дар назди мошин мешавад. Нафароне ки караван мехостед дӯстони азиз дар рақамҳои рӯи экранда 0200 охираш дар тамос бароед маълумоти пурра ва аниқтари караванро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нафароне ки каравани чиста бениҳоят тоза мехостед 42000 сомониш мега. 96 сол, мотор 1.6, коробкаш механикаи бензин, газ кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 11 моҳ ҳуҷҷат дошта будааст. краскаш нав кардагӣ 4 та баллони пачка, кузоваш тозаак, чашкиёш варид надорад гуфтага дӯстон. аз учёт силмат кардагӣ номерҳош транзит дар шаҳри Хуҷанд гуфтем қарор дорад. нархи мошин 42000 сомонӣ. дар рақамҳои рӯи экранда 927 64 20 06 қади муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, 98 сол, каравани простой Астраев, мотор 1.6, коробкаш механикаи сӯзишворияш бензин, газ кор мекунад. мошин гуфтагӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, танҳо гуфтагӣ ки кузоваш мақсад мелишни ядачош нарӯшка кор дорад. қарор дорад дар Душанбе. нархи мошин 30000 сомонӣ ҳуҷҷат дошта будааст. дар рақамҳои 905 20 17 56 қади муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон дастрас намоед. дӯстон, хоҳиш мекунем ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро бизанед, дар канали Арзон ТВ подписатсия кунед, шутоби шумо ҳамрӯза аз мошинҳои нав, аз мошинҳои арзонак бохабар шавед. инак дӯстон, мо мегузарем ба панҷумин эълони имрӯз замон. маромад боз Астраев кузов караван, кузов универсал, солаш 1998 сол, мотор объём 1.6, коробкаш бошад механикаи газ, бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, кузовша мақсад хайди деста. ин ҳолати дарунаш. дар масъалаи ҳуҷҷатҳои соҳиби мошин ҳеҷ қайд кардагӣ нестад. дӯстони азиз, ин мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамдонӣ, яъне ки дар тарафи Московск гуфтагӣ. мотораш 1.6 простой, 1.6 экотек, ҳолати чашкиёш хуб. ин ҳолати чашкиёш дӯстон дидем ки чашкиш мақсад ки варид надоштааст. нархи мошин 28000 сомонӣ. дар рақамҳои рӯи экранда метавонед занг бизанед. номи канали Арзон ТВ некита мошинҳои қимата мемонем. марҳамат шербачаҳо, якта каравани арзон ёфтемтон бо нархи 23000 сомонӣ. 1997 сол, мотор объём 1.6, коробкаш механикаи бензин, газ кор мекунад. краскаш сафедак, ҳолаташ хуб, дар ҳолати хуби техникӣ. ва ин мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи караван 23000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, ҳолати хуби техникӣ. 97 сол, ҳуҷҷат дорад дискои простой, 3 моҳ ҳуҷҷат, утилизатсия кардагии тайёр, ҳолати чашкиш варид надорад. мотораш 1.6 простой, коробкаш механикаи. дар рақамҳои рӯи экранда дар тамос бароед. 23000 сомонӣ камтарак савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 981 03 74 03 қад муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ин охирон эълон 93 сол, 14000 сомонӣ. даври абдошка наистем ки аз 14000 сомонӣ оғоз мешавад, аз 13500. ина дӯстони азиз 93 сол, мотори 1.6, коробкаш механик, дискои простой, документ дорад. танҳо мошин гуфтага дӯстон нарӯшка кор дорад ва мотораш кам дуд мекунад. хоб караван қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархша 14000 сомониш мега.
мошини харид конкрет мошина биё аз наздик бубин проверка кашин савдо муомила бошад дар назди мошин. Мармо дар рақамҳои рӯи экран метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланд бошад, худованд нигаҳбон бошад. Дастгири шумо пешрави мост.